Салом алейкум вардаро, мошина абати Toyota Camry D. Объем мотор 2.5. Ҳуҷҷатҳо солона. Утилизатсия дора. Чор балон, чор дискаи нав. Ина бардаро видеохи мошин. Задни камера. Комплектатсияи мошин элия СК кадаган. Проблемаи асосии мошин фақат бампери ақиба хати бампери пеш краска кандакор тамом. Ина ҳолати даруни салон. Салонш тоза, винкодш дар ҳамаи ҷо ҳаст. Ҳолати пеш. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Стеклоподъёмник, лифт. Ина бардаро штат Кентукки. Техпаспорт 2010. Мультируль яктарафа, круиз контроль. 284 000 мил. Монитори Android. Бародаро, нархи мошин 94 000 сомон нархи охиршай дига савдо намешава. Утилизатсия дора, ҳуҷҷатҳош солона. Лайкро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед.